дуруд бинандагони азиз. муҳимтарин хабару гузоришҳои ҳафтаи варзиш дар барномаи ҷамъбастию таҳлилии пайки варзиш дар студия Парвина Ашурзода. дар шаҳри Афинаи кишвари Юнон чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштин миёни наврасони то 17 сола баргузор шуд, ки дар он кишвари моро 6 варзишгар намояндагӣ кард. дар рӯзи аввали мусобиқа дар намуди гӯштини юнони румӣ Маҳди Баротов дар вазни 55 кило дар даври аввал Георгий Чачуа аз Гурҷистонро бо ҳисоби 4-2 мағлуб намуда ба даври дуюм баромад. Маҳдӣ дар даври дуюм гӯштингири Туркияро дар 1 дақиқа бо зарбаи фанӣ шикаст дода ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. вай дар ин давр бе мушкилӣ варзишгари Булғористонро бо ҳисоби 8-0 мағлуб карда ба марҳилаи ниманиҳоӣ рафт. ӯ дар ин давр бо Аскар аз Қазоқистон, ки қаблан дар финали чемпионати Осиё вохӯрда буданд, рақобат карда шикаст хӯрд. барои ҷои сеюм Маҳди Баротов бо гӯштингири Озарбойҷон Ниҳат Баҳманов қувва санҷида бо ҳисоби 9-5 пирӯз гашт ва соҳиби медали биринҷӣ шуд. аз 22 то 27 июл дар шаҳри Ал-Айни Амороти Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон оид ба таеквондо GTF баргузор шуд. наздики 1000 варзишгари синну соли гуногун аз 25 кишвар дар ин мусобиқаи фароққуравӣ ширкат карда барои касби мақомҳои ифтихорӣ талош карданд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 11 варзишгари умедбахш зери роҳбарии мураббӣ Далер Тюраев намояндагӣ карда ба гирифтани 14 медал шарафёб шуданд. Ҷаҳонгир Сванов, Амир Тюраев зинаҳои якуму дуюм ва Эмомалӣ Саидов ҷои якумро ишғол намуданд. Инчунин Манзура Саидалиева, Спитамин Ҷумаев, Идрис Исоев, Карим Каримов, Яҳё Ҳодиев, Имрон Замонов ва Рустам Наудинов медалҳои биринҷӣ ба даст оварданд. дар ҳисоби умумӣ даставӣ бошад, мунтахаби таеквондои GTF-и кишвари мо бо дарёфти 14 медал, 3 тилло дунуқра ва 9 биринҷӣ мақоми сеюмро гирифтанд. дар ин чемпионат ман ҷои сеюмро ишғол кардам, ки дар вазни то 46 килограмм баромад кардам. ҳамагӣ 4 то рақиб доштам. рақибони ман аз Россия, Қирғизистон, Қазоқистон ва яке охирони онҳо Россия низ буд. дар рақиби охирон бой додам. ин якумин гӯё медали сеюми ман мебошад, ки дар 3 соле ки машқ кардистам ман фақат бо якум ҷо меомадам. ин якумин медали сеюмам мебошад. тӯли 7 сол мешавад, ки дар клуби Далер Тюраев таъмин мекунам ва мо ба мусобиқаҳои Осиё баромад мекардем ва ман якумин бор мешавад, ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок менамоям ва дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ зиёда аз 1000 варзишгарон иштирок мекарданд ва аз командаи Тоҷикистон 11 нафар иштирок мекарданд ва ман ду рақиби урус доштам ва 2 тайга қирғиз ва ман ҳар чори онҳоро мағлуб карда ҷои якумро ишғол намудам. шоҳмотбозони ҷавони тоҷик дар чемпионати Осиёи марказӣ оид ба шоҳмот, ки дар шаҳри Чолпон-Атаи ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид, ба гирифтани дастовардҳои шоиста ноил шуданд. Ҷалолиддин Илҳомӣ миёни иштирокчиёни то 18 сола медали тилло ба даст овард. ҳамзамон дар ин мусобиқа шоҳмотбози дигари меҳан Муродалӣ Сайфиев байни ширкаткунандагони то 8 сола мақоми сеюмро соҳиб гардид. 9 бозӣ кардем, аз 9 бозӣ 6 имтиёз гирифтам. 5 касро мағлуб кардам, 3 то мусовӣ кардам, 1 то бохтам. сазовари аввал шудам. аз 25 то 28 июл дар шаҳри Кучинги, Малайзия чемпионати Осиё оид ба таеквондо миёни наврасону ҷавонон баргузор гардид. мунтахаби таеквондои кишвар дар ин чорабини фароққуравӣ ширкат карда соҳиби дастовардҳои арзанда гардид. Абдуҷаффари Баҳодур дар чемпионати Осиё оид ба таеквондо миёни ҷавонон сазовори нишони биринҷӣ гардид. Абдуҷаффар дар вазни 55 кило бар намояндагони Фаластин, Қирғизистон, Ҳиндустон ғалаба карда дар нимфинал аз варзишгари Таиланд шикаст хӯрд. ҳамин тариқ сазовори зинаи сеюм гардид. узви дигари мунтахаби кишвар Олия Муродова дар вазни 37 килограмм миёни наврасон нишони биринҷӣ ба даст овард. дар чемпионати Осиё варзишгарон аз 42 давлати қора ширкат намуданд. чемпионати Осиё дар намуди таеквондо аз чемпионати ҷаҳон мисол бақувваттар мегзарад, барои ки дар Осиё ҳама варзишгарони бақувваттарини ин намуд дар Осиё мебошанд ва ба мо ин чемпионати Осиё хелам
чизҳои хуб омӯхт, ки мо дар мусобиқаҳои оянда метавонем ки аз таҷрибаи ин мусобиқа истифода бурда дар дигар мусобиқаҳо метавонем гуфта, ки бо хело ҳам хубтар баромад мекунем. Ман дар вазни 55 кило иштирок намудам ва дар се рақиби худро мағлуб намудам ва дар чорумаш бой додам. Якумаш буд аз Фаластин, дуюмаш аз Қирғизистон ва сеюмаш аз Ҳиндустон. Ва ман дар Таиланд ки бой додам ва роҳафтодан ҳастам ва мехоҳам ки ин дафъ ҷои аввалро гирам. Ман 5 сол шуд машқ мекунам дар зали 82 ва мураббии ман мебошад Фозилов Далер. Дар оянда ман нақша дорам ки медали тиллои олимпиро биёрам ва парчами худро баланд бардорам. панҷумин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши вазнин бахшида ба гиромидошти хотираи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Бобохон Сангов дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Дар ин чорабинии варзишӣ беш аз 80 варзишгари риштаи мазкур аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада миёни ҳам сабқат карданд. Ин чорабинӣ марҳилаи хуби омодагии варзишгарон ба чемпионати кишвар маҳсуб меёбад. ҳамкорнамон дар ҳамин маврид тафсилоти бештар доранд. беш аз 5 сол мешавад дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи Тоҷикистон дар риштаи варзиши вазнин Бобохон Сангов мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад, ки сол то сол таваҷҷӯҳи вазнбардорон ба ин чорабинӣ бештар шудааст. Ин навбат бо ташаббуси фарзандони Бобохон Сангов ва Федератсияи варзишии вазнини кишвар дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахлдори соҳа бори панҷум мусобиқаи мазкур роҳандозӣ шуд, ки наздик ба 80 варзишгар дар он ширкат намуда ҳунару маҳорати худро нишон доданд. Тавре масъулини зимни ифтитоҳи расмии чорабинӣ иброз намуданд, пос доштани устодону собиқадорон ва шахсиятҳое ки дар рушди варзиши тоҷик хизматҳои бузург кардаанд барои насли оянда ангеза мебахшад. нақши Бобохон Сангов дар рушду пешрафти варзиши вазнин ва омода кардани варзишгарони ҳирфаӣ хеле назаррас буда, эшон то охири умр дар ин самт хизматҳои шоиста намудааст. ҳадаф аз баргузории чунон мусобиқаҳо ба манзури рушду равнақ ёфтани ҳамин намуди варзиш дар дохили кишвар ва дар арсаи байналмилалӣ аст. мо бо ҳамоҳангии президенти фахрии Федератсияи варзиши вазнини ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Шариф Давлатов барномаҳои хуб дорем дар оянда барои мутахассисони ҷавонро омода кардан, барои мураббиёнро бо методҳои байналмилалӣ ошно кардан. ҳадафу мақсади мо барои рушду равнақ додани ҳамин намуди варзиш аст. варзиши вазнин шомили барномаи бозиҳои олимпӣ буда баргузории чунин мусобиқаҳо ба манфиати кор дониста мешавад, зеро ба маҳорати варзишгарон заминаи хуб мегузорад, чун анъана рақобатҳо аз рӯи 10 вазн миёни мардон ва 7 вазни дигар миёни бонувон сурат гирифт, ки иштирокчиён малакаи худро нишон доданд. ҳамасола пеш аз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва ҷоми Федератсияи варзиши вазнин мусобиқаи мазкур роҳандозӣ шуда як марҳилаи хуби омодагӣ барои варзишгарон ба ҳисоб меравад. дар оилаи мо 4 фарзанди падар ки дар ҳамин намуди риштаи варзиши вазнин вобастаем, дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ, осиёӣ ва байналмилалӣ иштирок намудем. медалҳои гуногунро ба даст овардем. аз ҷумла бародари сеюмам ки Низом Сангов буд, иштирокчии олимпиада буд. мо дар Осиё 2 бор чемпион шуд. иншоалло ки мо ҳам умед дорем ки рӯз то рӯз натиҷаҳои мо ҳам ба сатҳи боло бирасад.
бояд гуфт ки Бобохон Сангов дар замони фаъолияти худ ҳамчун варзишгар, мураббӣ ва сармураббии мунтахаби Тоҷикистон натиҷаҳои зиёдро ба қайд гирифту дар самти тарбияи шогирдон нақши муассир гузошта буд. Мавсуф дар замони худ 20 сол масъулияти сармураббигии якачини кишварро ба дӯш дошт ки замони роҳбарии ӯ варзишгарони мо то ба бозиҳои олимпии Пекин роҳ ёфта буданд. Дар охири мусобиқа ба варзишгароне ки нишондоди арзандаро ба қайд гирифтанду болои минбари фахрӣ баромаданд, аз ҷониби дастандаркорон бо медал ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд ки чунин таваҷҷӯҳ рӯҳияи варзишгаронро баланд бардошта онҳоро нисбати ин пеша шавқмандтар мегардонад. дар ноҳияи Носири Хисрав аз ҷониби Лигаи футболи бонувони Тоҷикистон дар доираи барномаи FIFA Women's Football Campaign мусобиқаи оммавии варзишӣ ва фестивали футбол ташкил карда шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ зиёда аз 150 духтари футболдӯз аз минтақаҳои гуногуни ноҳия бо шавқу завқи хоса ширкат варзида маҳорати варзишии худро нишон доданд ва дар фарҷом иштирокчиён бо сару либос лавозимоти варзишӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар солҳои охир футбол миёни бонувон дар Тоҷикистон тадриҷан рӯ ба рушд ва оммавӣ шудан дорад. Ин падида нишон медиҳад ки таваҷҷӯҳи ҷомеа ба варзиши занона ва махсусан ба футбол афзоиш ёфтааст. Шумораи дастаҳои бонувон зиёд шуда мусобиқаҳо дар сатҳи маҳал ва ҷумҳуриявӣ мунтазам баргузор мешаванд. Лигаи футболи бонувони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи байналмилалии футбол FIFA пайваста талош дорад то барномаҳои махсус ва чорабиниҳои дастаҷамона иштироки духтарон дар футболи рақобатпазир ва ҳам сатҳи дӯстона бештар гардад. Бо ҳадафи тарғиби футбол миёни духтарони наврас, Лигаи бонувони Тоҷикистон дар доираи барномаи FIFA Women's Football Campaign дар ноҳияи Носири Хусрав мусобиқа ва фестивали оммавиро баргузор намуд. Дар ин чорабинӣ бо шукӯҳ ки дар фазои гарми дӯстӣ ва шавқу ҳавас доир шуд, зиёда аз 150 духтари хурдсол аз маҳаллаҳои мухталифи ноҳия иштирок намуданд. Сараввал духтарон дар бозиҳои кӯтоҳмуддати футбол ё худ блиц-турнир ширкат намуданд. Бозиҳо миёни духтарони синну соли то 8 то 10 ва то 12 сола баргузор гардид. Ин бозиҳо ба духтарон имконият дод то истеъдод, малака ва шавқи худро ба футбол нишон диҳанд. Ҳар як бозии новобаста аз натиҷа як қадами муҳиме дар рушди варзишии иштирокчиён ба ҳисоб мерафт. варзиш дар ноҳияи Носири Хусрав дар байни ҷавонон бисёр пешрафта истодааст. аз ҷумла командаи духтаронаи ноҳияи Носири Хусрав ки ба ҳама маълум аст, дар вилоят, дар ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ҷойҳои намоёнро ишғол намуда истодаанд. имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки дар ҳудуди ноҳия фестивал бахшида ба рӯзи футбол дар байни духтарон баргузор гардид ки дар як шукӯҳу шаомати баланд гузаронида шуд. ҳама духтаракони ноҳияи Носири Хусрав, духтарони аз синни 6 сола то 12 солаи ноҳияи Носири Хусрав дар ин фестивал дар сатҳи баланд иштирок намуданд. инчунин духтарон дар фестивали варзишӣ ширкат намуданд. Сараввал дар ин фестивал онҳо бо роҳбарии мураббӣ таҳти мусиқии форам амалҳои гуногуни саргармкунандаи варзиширо иҷро карданд. ин машғулиятҳои варзишӣ ки аз қадамҳои соддаи омодагии ҷисмонӣ, машқҳои гурӯҳӣ ва бозиҳои шавқовар иборат буданд, фазои фаъолу ҷолиберо ба вуҷуд оварданд. духтарон бо завқ ва ҳаяҷон ширкат варзида на танҳо малакаи варзишии худро нишон доданд, балки муҳити дӯстона ва дастаҷамъиро таҷриба карданд. фестивал барои онҳо имкони фароғат, омӯзиш ва инкишофи қобилиятҳои ҷисмониро таъмин кард. ман Нормуродова Алина дар диҳаи Ганҷдеҳ фестивал шудааст. мо дугона ҳам қатъӣ бозӣ кардаем. дар оянда ман футболист мешавам. ман Рамқулова Мехримоҳ дар ин фестивал иштирок дорам. дар оянда мехоҳам ки дар оянда футболисти калон шавам. 2 сол шуд ки ман дар ин стадион машқ кардастам. инчунин иштирокчиён ба гурӯҳҳо тақсим шуда дар бозиҳои шавқовар ва эстафетаҳои варзишӣ фаъолона ширкат варзиданд. эстафетаҳо ки бо унсурҳои гуногуни варзишӣ таҳризӣ шуда буд, на танҳо шавқовар, балки хеле дилписанд буд. аз рӯи нақшаҳои Лигаи футболи бонувони Тоҷикистон
се фестивали дигар дар назар аст дар ноҳияи шаҳри нав дар шаҳри турсунзода ва дар шаҳри хуҷанд. воқеан ҳам духтарон дар ноҳияи носири хусрав ба футбол завқи баланд доранд. Ин минтақа яке аз он маҳаллаҳоест ки футбол миёни бонувон дар он босуръат рушд мекунад. як қатор аз духтарони боистеъдоди ҳамин ноҳия аллакай ба дастаҳои миллӣ ва гурӯҳҳои синни солии мунтахаби Тоҷикистон ҷалб шуданд. Ин нукта далели равшани он аст ки чорабиниҳо ва мусобиқотҳои варзишии сатҳи маҳаллӣ метавонад ба кашфи истеъдодҳои нав ва рушди камолоти касбии онҳо мусоидат намояд. пешрафти духтарони ноҳияи носири хусрав дар сатҳи тимҳои миллӣ нишон медиҳад ки агар имконият ва шароити мувофиқ муҳайё карда шавад, ҳар кӯдак метавонад бо меҳнат ва пуштибонӣ ба дастовардҳои бузург ноил гардад. интихоби макони баргузории ин фестивал тасодуфӣ нест, зеро ки ноҳияи носири хусрав яке аз дастаҳои пешқадам дар лигаи футболи бонувонро ташкил медиҳад ва ҳамасола соҳиби ҷойҳои намоён мегардад ва дар тими мунтахаби миллӣ ҳама намуди синну сол бозингарони ин ноҳия бисёр ҳастанд. агар ба дастаҳои ноҳияҳо шаҳрҳои дигар назар кунем, ноҳияи носири хусрав хеле дастаҳои бомуваффақ дорад. масалан соли гузашта онҳо дар синни соли 15 сола ҷои якум шуданд, ишғол карданд. дар синни соли 17 сола бошад ҷои дуюмро ишғол карданд. имсол барои баромадан ба даври ниҳоии чемпионати бонувон талош варзида ҳастанд ва ҳозир бошад дар ҷои дуюм қарор доранд. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби лигаи бонувони Тоҷикистон ғолибону ҷоизадорон ва бозигарони беҳтарин бо медал, ифтихорнома ва ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. ҳамчунин ба ҳама иштирокчиёни фестивал сару либосҳои варзишӣ ва тӯбҳои футболӣ тақдим гардид ки ин амали хоса таваҷҷӯҳи масъулинро ба рушди варзиши занона ва дастгирии кӯдакони фаъолу варзишдӯст нишон медиҳад. аз 29 июл то 1 август бозиҳои даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол баргузор шуданд. дастаҳои Сарои Камар, Ҳулбук, Регарта Даст, Равшани Кулоб, Эсхата, Истаравшан, Вахш ва Истиқлол ба даври баъдии мусобиқот баромаданд. бозиҳои даври чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон дар соли 2025 рӯзҳои 5 ва 6 август доир мешаванд. бошгоҳи бархчии шаҳри ҳисор дар марҳилаи ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи Талко Арена аз Регарта Даст мағлуб шуд. дар дақиқаи аввали қисмати дуюм Самандар Қодиров ки тоза вориди майдон гашта буд, ҳисоби вохӯриро кушод. баъди чанде дар дохили ҷаримагоҳ футболбозони бархчӣ ба қоидаситезӣ даст заданд ки довар ба суди ҳариф ҷаримаи 11 метра таъин намуд. Шервони Мабачоев ин ҳамларо анҷом дод. бинобар он ки дарвозабони бархчӣ қабл аз садои ҳуштаг ба пеш баромад, довар дубора пеналти таъин кард. ин дафъа Шерзод Муҳаммадиев бидуни иштибоҳ зарбаро ба гол табдил дод. дар идома боз ҳам соҳибони майдон ҳамлаҳои худро бештар карданд ки тақрибан пас аз 6 дақиқа Самандар Қодиров аз худ маҳорати баланд нишон дода голи сеюми ин дидорро ба самар расониду инчунин муаллифи дубл низ гардид. бо ҳисоби 3-0 ин бозӣ ба фоидаи Регарта Даст ба поён расид. дастаҳои Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва клуби марказии варзиш Артиши Душанбе барои рохати даври чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон бо ҳам мубориза бурданд. ягона голи легионери дастаи Эсхата Сардорбек Хурсандов ин тимро ба марҳилаи чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон баровард. ва ба ҳамин тартиб Абдулло Давлатов садоишакашро аз анҷоми бозии марҳилаи ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон минуяси Эсхата ва клуби марказии варзиши Артиш баланд мекунад. бо тайёрӣ омада будем ва хеле шумо шоҳиди бозӣ гаштед. бозии хеле хуб буд, ҳам аз дастаи соҳибони майдон, ҳам аз дастаи мо ва моментҳои голзании худро истифода бурда натонистем. аз як хатогии дифоъ истифода кардан ба гол расидан ва бо ҳисоби 1-0 бохтем. Кубковая игра, вы сами знаете, какая бывает. Вышли, играли. Момент создали, не забили, пенальти не забили. Конечно, расстроились, подбодрили ребят, чтобы во втором тайме вышли,
забили про пенальти, играли. Хай так случилось, забили мы. ЦСКА тоже хорошая команда. Не зря они на первом месте идут. Но сегодня счастья на нашей стороне было, поэтому выиграли. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар доираи даври ҳашакниҳоии ҷоми тоҷикистон дар сафар бар тими парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ғалаба карда ба даври навбатии мусобиқа баромад. Дар ин дидор футболбозони ноҳияи восе аз худ маҳорати баланд нишон дода бо ҳисоби 1-0 зафар ёфтанд. муаллифи голи ягонаи дидор Баҳруман Азимов гардид. акнун дар даври чорякниҳоӣ ҳулбук бо Регарта Даз рақобат мекунад. дар бозии дигари даври ҳашакниҳоии ҷоми тоҷикистон оид ба футбол дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар майдони худ бо намояндаи лигаи якуми футболи мамлакат сардори шаҳри Турсунзода андари майдони рақобат шуд. дастаи равшан аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ бартариро ба даст гирифта дар нимаи аввали майдондорӣ чанд ҳолати хуби голзаниро созмон дод. голи аввали дидори мазкурро Муҳсинҷон Абдуғаффоров вориди дарвозаи меҳмонон гардонид. дар дақиқаи 39 ҳамлавари африқотабори Равшан Оянвале Олаволова голи дуюми дастаи равшанро вориди дарвозаи Сардор сохт. дар дақиқаҳои изофа намудаи довар ба қисмати аввали майдондорӣ дастпарвари дастаи равшан Шодиҷон Муродов бо як зарбаи зебову ҳадафрас хатти дарвозаи Сардорро рахна кард. дар дақиқаи 64 бозӣ баъди партофти Андрей Маркович ҳамлавари дастаи равшан Амирҷон Сафаров ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада буд голи чорумро марбутӣ номи худ кард. дастаи сардори шаҳри Турсунзода низ аз ин бозӣ бо дасти холӣ барнагашт ва дар дақиқаи 73 майдондорӣ баъди иштибоҳи муҳофизатгарони равшан нимҳимоятгар Хушвақтов ягона голи меҳмононро ба ҳадаф расонид. ҳамин тариқ рақобати мазкур бо ҳисоби 4-1 ба фоидаи дастаи равшани Кӯлоб ба анҷом расид ва шогирдони Дмитрий Черичев дар даври чорякниҳоӣ бо тими Сарои Камар вомехӯранд. Сарои Камар дар навбати худ бар тими Ваҳдати шаҳри Ваҳдат пирӯз шуда буд. дастаи Сарои Камар баргузор хоҳад шуд. бозии ҷолибу дидании даври ҳашакниҳоӣ ин рақобати ду рақиби азалӣ Истиқлол ва Хуҷанд буд ки шоми 1 август дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. ҳисоби ин дидорро дар дақиқаи 21 Давронҷон Эргашев боз кард. меҳмонон тавонистанд дар дақиқаи 41 бо ташаббуси голи задаи Алишер Ҷалилев таносубро барқарор созанд. бо ҳисоби мусовии 1-1 ҳам қисмати якум ва ҳам қисмати дуюм инчунин ду қисматҳои иловагӣ ҳам ба анҷом расид ва тибқи муқаррарот ғолиб дар силсила зарбаҳои 11 метра муайян шуд. дар задани силсилаи пеналти футболбозони Истиқлол бартарӣ нишон доданд. аз ҳайати дастаи Хуҷанд Фирдавс Абдусалимов натавонист зарбаро иҷро кунад. ҳамин тариқ Истиқлол ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон баромада Хуҷанд дар ҳамин ҷо баромадро ба анҷом расонд. Истиқлол бо ҳисоби 6-5 бар тими Хуҷанд дар силсила зарбаҳои пеналти ғалаба ба даст меоварад ва роҳи худро ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон идома медиҳад. субҳи имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон марафони велосипедронӣ баргузор гардид. марафони велосипедронӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз назди бинои муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт оғоз гардида то дидбонгоҳи Чорбоғ давом ёфт. ёдовар мешавем ки дар Тоҷикистон 10 август ҳамчун рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ва дар доираи ин ҷашн дар саросари мамлакат чорабиниҳои оммавӣ, варзишӣ ва фарҳангию фароғатӣ доир мешаванд. чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва варзишию солимгардонӣ ба ифтихори рӯзи варзишгарони Тоҷикистон идома доранд. шумораи кормандони касбу кори гуногун ин лаҳзаҳо дар назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт ҷамъ омаданд то рӯзи варзишгарони Тоҷикистонро бо баргузории марафони велосипедронӣ баргузор намоянд ки албатта дар ин миён кормандони васоити ахбори omma низ истисно нестанд.
қисмати ифтитоҳии марафони велосипедронӣ бо ҳузури роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзаши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Федератсияи велосипедронӣ ва дигар шахсони расмӣ сурат гирифт. Масъулини соҳа зимни баромад аз ғамхориҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба рушди соҳаи варзиш ва фароҳамсозии шароити мусоид барои ҷавонон ёдоварӣ намуданд. ҳамзамон қайд карда шуд ки дар замони соҳиби истиқлолӣ намудҳои гуногуни варзиш дар кишвар рушд карда бо шарофати варзишгарони бо нангу ори меҳан борҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта шуда суруди миллӣ садо додааст. роҳбарияти олии ҳукумат заҳмату талош ва натиҷаҳои варзишгаронро ба эътибор гирифта санаи 10 августро ҳамчун рӯзи варзишгарон эълон намуданд. баргузории марафони велосипедронӣ аз умраи чорабиниҳои муҳташаме мебошад ки ба хотири дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани рӯзи варзишгарони Тоҷикистон равона шудааст. аввалин марафоне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудин бо дастгири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ки буд 2010 сол ташкил шуд ва баъд аз он ҳамасола марафон ва мусобиқаҳои дучархаронӣ баргузор гардид дар шаҳри Душанбе ва тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯз ба рӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дӯстдорони варзиши дучархаронӣ ва варзишгарони касбӣ хеле зиёд шудааст. ҷои таъкид аст ки марафони велосипедронӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардид. мусобиқаи мазкур дар ду гурӯҳ миёни варзишгарони касбӣ ва ҳаваскор баргузор шуд. иштирокчиёни ин чорабинии солимгардонӣ аз назди бинои муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт то дидбонгоҳи Чорбоғ ва баргашт ба ҳамин нуқтаро тай намуданд. ба иттилои масъулин масофаи пешбинишуда беш аз 20 километрро дар бар мегирифт. ҳадаф аз роҳандозии марафони велосипедронӣ тарғиби ҳаёти солим ва оммавигардонии ин риштаи варзиш ки ба ифлосшавии экология таъсиргузор нест маънӣ дод карда шуд. зеро велосипедронӣ ё худ дучархасаворӣ ба саломатии шахс таъсири мусбӣ расонда машғул шудан ба ин ришта кори дилу рагҳоро мӯътадил намуда системаи нафаскаширо низ мустаҳкам менамояд. илова бар ин тавре мутахассисони соҳа иброз медоранд дучархасаворӣ барои кам кардани стресс, баланд бардоштани рӯҳияи шахс ва коҳиши вазни бадан кӯмак мерасонад. ин барои тарғиби варзиши велосипедронӣ ва пайдо гардидани нобиғаҳои варзиш метавонад як гоми мустаҳкам шавад ва варзишгарон ҳам низ аз чунин чорабиниҳо ба вуҷуд меоянд ва тарғибу ташвиқи ин гуна чорабиниҳо метавонад ҷавононро ба варзиши велосипедронӣ бипайвандад. ҳунарнамоии варзишгарон дар марафони велосипедронӣ хеле ҷолиб ва ҳамзамон пуршиддат гузашт. миёни варзишгарони касбӣ аввалин шуда хати марраро Даниил Мансуров убур кард. ӯ масофаи муайяншударо дар 33,1 сония тай кард. Комрон Қодиров дуюмин шуда ба марра расид. зинаи сеюмро миёни варзишгарони касбӣ Абдунаби Умаров соҳиб шуд. Я благодарю Таджикистан за то, что он устраивает нам эти все мероприятия. И надеюсь, велоспорт в нашем городе, столице будет продвигаться дальше. Таджикистан бапеш. дар қиёс ба дучархаронҳои касбӣ ҳаваскорон андаке дертар ба марра расиданд. Игор Астахов дар фурсату фосилаи 37,4 сония аввалин шуда ба финиш омад. намояндаи сафорати Фаронса дар Тоҷикистон Алек Виенис дар ин чорабинӣ ширкат дошт ва мақоми дуюмро касб кард. медали биринҷӣ бошад сазовори варзишгари тоҷик Сомон Худойдодов шуд. дар марафони велосипедронӣ аз лиҳози он ки шумораи бонувон хеле кам буд, онҳо танҳо дар як номинатсия рақобат намуданд. Кристина Хисматуллина яке аз варзишгарбонуҳои муваффақ буд. ӯ тавонист бо нишондоди 37,58 сония аввалин шуда ба марра расад. TCCC шаҳрванди кишвари Фаронса ҳамчун нафари дуюм хати марраро убур кард. Ойгули Амрохон дар байни бонувони дучархасавор сеюм шуд. ҳар рӯз баъд аз кор ҳамин намуди варзиш дар машғул ҳастем. Ками кам 10 километр ҳар бегоҳ. хай ҳаст баъзе бегоҳӣ ҳаст, ҳамон бегоҳе ки агар ба ҳамин намуди варзиш машғул нашаванд, рости шаб хобам намебарад. дар ҳамин намуди варзиш хеле шавқи зиёд доштам. ҳамин чизро ба даст овардам ва хеле манфиати хуб ҳам дорад. Дар вай сатҳи аввал асҳабро
چی قدر عصب را آرام میکند، چی قدر خوب. نه مقصد بگیم نه تابلت کردن یگام چیز لازم نیست، داروی زیادتی در کار نیست برای عصب را آرام کردن. یگانه عصب را آرام میکردگی همین چیز است برای خود من و همین چیز رو با بانوان هم توصیه میدهم. فرق ندارد که بعضی ها میگویند که این نمودی ورزش در بعضی بانوان نمیشد. نه، این برای سلامتی، اولین درجه برای سلامتی انسان خود منفعت خوب دارد. در ماراتون ولسپدرانی شماره خیلی کمی نماینده پارالیمپی نیز حضور داشتند. تنها دو ورزشگر طالب اسمتوف و حفیظالله احمدوف بین هم سبقت کرده مورد قدرشناسی قرار گرفتند. بعد معلوم شدن غالیبان در یک فضای تنتنوی مراسم تقدیم جایزه ها برگزار شد. از جانب کمیته تدارکات به غالب و جایزه داران این چهاربینی در برابر سپاسنامه همچنین تحفه های گوناگون از جمله دوچرخه، تجهیزات های ضروری برای ولسپدرانی تقدیم گردید. اظهار باوری کرده شد که با برگزاری این گونه مسابقه ها این نمود در تاجیکستان عمومیت بیشتر کسب کرده علاقمندان آن به مراتب می افزاید. آماده هستند بچه هایی که امروز شرکت دارند. سپاس و تشکر. حالا مهمانان گرامی قدر را رویداد هنگاموی هفته سپری شده این قضیه دوپینگی ورزشگر ازبک لازیزبек مуллоҷонов بود. ورزشگر ازبک لازیزبек مуллоҷонов که در دور نیمه‌نهایی بازی‌های المپی سال 2024 مژزنی ما давлат болтаев را شکست داد و مدال طلا گرفت، از سنجش دوپینگ نگذشت. در این باره اگنتی بین المللی سنجش مسئول برنامه مستقل ضد دوپینگ در دایره ورلد بوکسینگ رسما خبر داد. بر اساس این بیانیه در نمونه دوپینگی مуллоҷонов که 11 ایونی سال 2025 بیرون از دوره رقابت گرفته شده است، متاسترون استرویدی ممنوع آنابولیتیکی اندروگنی را مشاهده کردند. این ماده به افزایش با سرعت موشک ها مساعدت میکند، قوت و استواری را زیاد مینماید و از جانب اگنتی جهانی ضد دوپینگ هم در دوره رقابت و هم بیرون از آن استفاده آن قطعاً منع است. درباره نتیجه مثبت سنجش ورزشگر فوراً آگاه کرده شد. او حقوق دارد که از سنجش تکراری گذرد، اما طوری که در اظهارات تاکید شده است اگر سنجش دوم هم مثبت براید قانون شکنی تصدیق شده حسابیده می شود. یادآور می شویم که محض لازیزبек مуллоҷонов راهی مژزنی تاجیک давлат болтаев را در المپیادا باز داشت. مуллоҷонов در دور نیمه‌نهایی در وزن تا 92 کیلوگرم نماینده تاجیکستان را شکست داده، بعداً در فینال بر مژزنی آذربایجانی لورен الفонсо غلبه کرد. اکنون با در نظر داشت این قاعده ستیزی میان مخلصان سوال به میان آمده است که آیا نتیجه رقابت ها بازبینی می شود یا نه. برای بوکس تاجیک این رویداد اهمیت بزرگ دارد. در صورت تایید شدن محرومیت مуллоҷонов شاید پیروزی های او لغو و نتایج مسابقات بازنگری شود. اگر برنده مدال طلا محروم کرده شود، پس طلا با برنده مدال نقره می رود. در این مورد لورن الفونسو آن را می گیرد. نقره از جهت نظریوی می تواند به یکی از برندگان مدال های برنجی رود. برنجی در هر دو اشتراکچیان دور نیمه‌نهایی باقی می ماند. اما در حالت های استثنایی تنها شخصی که از ورزشگری مجازات شده مغلوب شده است می تواند به بالا رود. این به نتیجه давлат болтаев چگونه تاثیر می رساند؟ دو سناریو امکان‌پذیر وجود دارد. اگر کمیسیا قرار کند که نتیجه نیمه‌نهایی بین болтаев و مуллоҷонов لغو شده است، болтаев میتواند فینالیست اعلان شود، یعنی از برنجی به نقره براید. لورن الفونسو که در فینال مغلوب شد صاحب مدال طلا می شود. از روی قاعده دوم به تقسیم کردن مدال ها بعضا محرومیت فقط به ویران کننده داخل می کند. مуллоҷонов از روی خط خارج کرده می شود، طلا از او گرفته می شود، ولی جایزه داران دیگر موقع های خود را نگاه می دارند، یعنی برنجی болтаев می ماند. خلاصه در صورت تصدیق شدن محرومیت مуллоҷонов давлат болтаев امکانی دریافت مدال نقره را دارد، اما این تصمیم فدراسیای نظامنامه مسابقات و حکم نهایی سازمان های داخل دار بستگی دارد. در هر صورت رقابت او با مуллоҷонов میتواند به اعتبار اعلان شود و این هم به ریتینگ و هم به تجدید احتمالی انتخاب المپی تأثیر جدی میرساند. چنین بودن همه رویدادهای مهم هفته سپری شده. در هفته نو برای شما برای بردباری تمنا داریم.
ҳамеша пайгири барномаҳои ҷолибу дидании телевизиони варзиш бошед. хайр.